дарх. дӯстдории ватан аз деҳа оғоз меёбад, ҷое ки гаҳвораи моро ҷунбондаанд. Шудашави ҳамин сеҳҳои мо ду тасриф дар ҳамин кӯҳистон аст. Издания дидед як ҷои вайронӣ ҳамин бекора буд. Як ҷои вайроне ки ягон майда чӣ надошт. Оғалои кӯҳнӣ вайрона буд. Ҳамина мо кандем. ҳамин ҷои бобогӣ додагӣ аста-аста ҳамина ман ҳамин сехи калон ҳамин табдил додам ҳамин завод ба ки корхона шавад. Мақсад асосӣ бу корхона кардан, ҷои кор сохтан. деҳе ки бӯи сулҳ мекунад, деҳе ки аз чеҳраи мӯи сафед то ҷавон нур мерезад, деҳе ки дар он ҷо бегонагии худро ҳеҷ гоҳ эҳсос намесозӣ. ин деҳи зебоманзар ном дорад дарғи шариф. ҳадафи ин мардуми деҳ созандагӣ, бунёдкорӣ ва дастгирӣ намудани сиёсати хирадмандонаи пешвои муаззами миллат мебошад. Салом алейкум бачаҳо. Ассалом меҳмонони гиромиқадр. меҳри ватандӯстдориро дар замири кӯдакон бо рафтор, бо гуфтор, бо кирдори хоса ин мардум ҷо намуда ҳуввияти миллии ватандориро ба насли наврас назаррас меомӯзонад. Эй мардуми бедор, саломат бош шедом, оянда буд ободиҳои кишвароят. Эй мардуми бедор, саломат бош шедом, оянда буд ободиҳои кишвароят. Инё ба кардам ки дасташ вайшуда ёд гирад. Ино ёд гирифтан шуда бор ки халқ ма ёд гирад. Ки мисол ин чиз билли созад. Дидед ҳозир ман инглӣ мегадарам суда якташ турки ман мехоҳам ки чиз тоҷикӣ созад. Именно тоҷикӣ сайт ман дунё ме нишон додам то. Озин сурх дуния вай. Ҳо, ин поин шакл. Иман чиз тоҷикӣ.